салом дӯстони гиромӣ, ин лаҳза наворе ки мебинед айни ҳол соат дар душанбе 00 яъне 12:00 барфа бинед дар рӯзи 8 апрел ки на 9 шид ки ира нигоҳ кунед дар дигар ҷои рӯз бошад дар Тоҷикистон дар моҳи апрел дар зимистон ҳам барф назард дар моҳи апрел нигоҳ кунед барфа дар номи Аллоҳ бомбарам ин дарахти мевагии кори қишлоқ чӣ мешуда бошад то вақадам ира бинед. ҳеҷ бовар накарданест ки дар таърихи Тоҷикистон омадагӣ набуд дар моҳи апрели қадар барф бизанад. мардум дар рӯи ҷаҳон ҳама ҷо вирус бошад, дар Тоҷикистон нигоҳ кунед чӣ шид. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дуои нек кунед то ки дар ин кризис мардуми деҳқон тамоми сабзавоту мевагиёша ҳосили хуб ба даст биёрад ва бинед ки чӣ қадар барфи вазмин задеста ки соат дар 12 шаб кор кесоли то саҳара намедонам чӣ гап мешавад. худо ҳар яки моро дар паноҳаш нигаҳ бидорад ва худованд файзу бараката дар Тоҷикистон серӯй бигардонад. айчунин офатҳои табиӣ ва барфҳое ки дар зимистон назар буд эмин бидорад. худо ҳар яки шуморо нигаҳбон. хостем ки камеам бошад барои шумо як наворе пешниҳод кунем. аллоҳ ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. бо эҳтиром, худо нигаҳбон. шабои хуш дӯстони ғариб ва бинед ҳоли Тоҷикистоно.